алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба каналам. Имрӯз ман хостам ки каме ба шумо беруни худамонро нишон диҳам, ҳавоямонро ба шумо гӯям. Имрӯз чиқаре ки шумо мебинед, ҳавои мо на он қадар ҳам нағзай, каме шамолай, берун ба фикри ман ки хунукай. дӯстон, чӣ хелай, чӣ гуна аст? ҳавои мо яке гарм мекунад, яке хунук мекунад, яке борон меборад. Ҳар хел мо ҳаво дорем. Чӣ хел мебинед дарахтон хушрӯ шудааст, гул кардааст. жалко ки барои мо берун баромадан иҷозат нест, мумкин нест. Кай ин карантинҳо тамом шавад ки мо ба берун бароем. бибинед дӯстон, имрӯз хушбахтона чизҳои мо омад. мо инҳоро аз Тоҷикистон заказ карда будем. аз сабаби карантинҳо инҳо ба мо омада нарасид. он шахсе ки инҳоро овард, вайро дар карантин гирифтанд 14 рӯз. ва имрӯз ки ҷавоб доданд, чизҳо барои мо баргашт. баъзе мо шумо мебинем ки барои мо чӣ рой карданд аз Тоҷикистон. дӯстон, чизҳои ҳам калон, ҳам майда рой карданд. барои ҳамин ман хостам аввал он чизе ки мода мешава айни ҳол барои пӯшидан нишон диҳам. барои мо чунин бозикҳоро равон кардам ва чунин куртача пазинаш ва инанро чунин комплектро равон кардам ва ина ин чизе ин ба ман мақбул шуд. ва ҳам нағз, материалаш ҳам нағз. ва ин чизе ки мебинед, инро каси блуки джинс ман хостам дар ин висилка кашидам. ва ина ин блуки джинсро айни ҳол ин либосҳо ба мо мешавад. мо метавонем ки инҳоро пӯшем оҳиста оҳиста. он чизе ки воз ман нишон медиҳам, онҳо ба мо калон аст. онҳоро зир пӯшида наметавонем. барои ҳамин ман онҳоро дар дигар ҷо гирифтам ки калон шавад, баъд мепӯшад. ман он чизҳоро нишон медиҳам. онҳо калон. ана ҳамаи ҳаминҳо буд либосҳои мо. барои мо равон кардан аз Тоҷикистон. хеле чизҳои нағз. миннатдорам аз ҳамашон. акнун ман ҳозир ҳама инҳоро бо висилка ҷобаҷо мекунам. ҳаминҳо буданд либосҳои мо. барои мо ҳеҷ чиз равон накардам. ман фақат барои бачаам гуфтам равон кунем. барои ҳамин ҳамааш барои писарам. чӣ хеле мебинед, ана ҳаминҳо буданд тӯҳфаҳо аз Тоҷикистон барои мо. он чизе ки дар ин ҷо мебинед, онҳо ба мо калонанд. вазид ба мо намешаванд. мо ин чизе ки дар ин ҷо гузоштам, онҳоро мо ҳозир пӯшида метавонем ва мо мешаванд инҳо. ҳамин буд тӯҳфаҳо аз Тоҷикистон барои мо.
азиз, имрӯз ман хостам ки як намуди запеканка тайёр кунам. ҳозир барои запеканкаи мо дар кор аст картошкаи ҷӯшондашуда. ҳозир ман дар ин ҷо картошкаро ҳамихел пӯст карда реза кардам. ҳозир об мегирам ва мемонам ки ҷӯшад. Аз картошка барои запеканкаи мо боз дар кор аст гӯшти мурғ, 2 дона помидор, баркалски ва пиёз. ҳама инҳоро ҳозир реза мекунам, баъд ба шумо нишон медиҳам. ҳама чизро ман ҳамихел реза кардам. ҳозир ман тафт медиҳам. мо ҳам тайёр шуд. ҳозир ман мегирам ай болои плита андохтам. ҳозир ки об шавад майда мекунам. картошкаи мо ҳам тайёр шуд. мо чизҳоямонро каме тафт медиҳем. қошуқи дигар сметана ҳамроҳ кардам. шумо метавонед ҳамроҳ кунед. ҳамаашам тайёр шуд. акнун мо ба омода кардани запеканкамо мегузарем. дӯстон, запеканкаи мо ҳам низ тайёр шуд. ҳама шумо метавонед тайёр кунед. хеле запеканкаи осон аст ва бомазза аст, боварӣ дорам. бар ҳамаи шумо хай, худо нигаҳбонатон бошад. влоги имрӯзаи мо дар ин ҷо ба анҷом мерасад.